Ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз ва мухлисони канали мо. Имрӯз барои шумоён боз партияи нав бараҳои фурӯше пешниҳод карда доштем. Касоне ки харидор ҳастанд, марҳамат видеоролика то охирша тамошо кунтон, дар бораи гӯсфандо маълумот гиртон, баъдан занг зада харидор кунтон мешавад. Дӯстони азиз, дар навори имрӯза 20 сар солуқ бараҳои оригинал мешавад барои шумоён. Аз тарафи шумо дастгир якта лайк монтон, танҳо подписация кунтон, и ёру дӯсто поделиться карда монтон, што бохабар шавад. Агар ҳамин хел барачаҳо дарко бошад, занг зада харидор кунам. Бараҳо қарор дорад дар вилояти Суғ дар ноҳияи Бобоҷон Гафур. Дӯстони азиз, количество бараҳо 20 сар. Ҳамаш солуқ бара мебошад. Бараҳои масчински пародики афғонӣ гибрид кардагӣ барачаҳо. Дӯстони азиз, масъалаи синни солошон аз 3 моҳа то 4 моҳа барачаҳо. Дӯстони азиз, хӯрдан саломатиш ҳама тарафаш беҳтарин. Оянда мол мекунам гуфти одамо бошад. Имине барои шумо пешниҳод карда достем. Толка солуқ бараҳо. Дӯстони азиз, ҳамаш элити зарди тоза масчински парода аст. Дӯстони азиз, ҳама тарафаш навор гирифтем бентон. Хӯрдан саломатиш ҳама тарафаш зура. Дӯстони азиз, масъалаи дастафкаш хегӯйтон, масъалаи дастафкаш территорияи Хуҷанд ройгон ташкил карда мешавад. Аз дигар тарафҳо агар гуфтем нархҳо зиёд ё камтар кардан масъалаи дастафкаша соҳиби мол мебинад. Дӯстони азиз, агар шумо харидори ҷазман бошед, агар рақамҳо соҳиб бошад, бо дар экран мондем. Агар ягон хел маълумоти пурратар дар кор бошад, агар бо мана занг мезанедон, дар бораш маълумот мепурситон. Агар баъд нарху навош маъқул шавад, агар харидор кунтон мешавад. Дӯстони азиз, масъалаи нарху навош бошад, агар масъалаи нарху навош 1950 сомонӣ нархҳои оптум ки савдо мешавад. Якта дуташни оптум нарх ба 1950 сомонӣ. Боз камтун муомила дорад. Инчунин масъалаи дастафкаш бошад, агар қади клиент ҳамсоҳибашро ташкил карда мешавад. Дӯстони азиз, занг занедтон, барои харидор кунтон. Эхел молу нақс камчина. Дӯстони азиз, успет кунтон. Ҳамин хел молу элитра харидор куда бара оянда мол мекардагӣ бошад. Агар мол карда як фоидаи нағз мебинед. Дӯстони азиз, марҳамат, успет кунтон. Хел вариант кам мешавад. Дӯстони азиз, ҳамаш зарда, ҳам фасоне, ҳам дароз гӯсфандои ёшай. Дӯстони азиз, ягонта хел пачақи мучоқаш нест дурнашба. ҳамаш бараҳои элита дар фурӯш мондем. Фақат успет кунтон. Дӯстони азиз, марҳамат. нархҳои аксе ки 1950 сомонӣ боз камтун муомила дорад. Инчунин масъалаи дастафкаш бе ягон мушкиле. Дӯстони азиз, занг занедтон, барои харидор кунтон. Зинду сарбаланд боштон. Ҳама вақт ба пеш. Дӯстони азиз, ҳаматон ба раҳмат барои тамошо кардагитон.